салому алайкум дӯстон. паплинои пиёдаи сангдор нархи бенигина ҳай 100 сомон либос шай кас заказ кардане айда либос боло доставка мекунем. Доставка ба ҳама ҷора дорем. бо клиенте ки 10-15 либос мегирам бо арзонтар мешавад. тамошо кунед дӯстон, ҳамаша хушрӯ якта камера кардагем. тамошо кунед, бо касе ки заказ кардане плюсмоно мо дар личкашон рой мекунем. ёки дар ютуб ватсаботон нависем, мо суратҳои тоқа-тоқаша роитон мекунем. дӯстон лайк подписатсия фаромӯш накунед. дӯстон лайк шумо дастгири пешравии канали монад. дӯстон вақте ки лайк монед бо дигарон мебинанд, пешаки лайка дастгирӣ кунед. дӯстон подписатсия лайк. кас заказ кардане дар описани видео ҳамаша пурра менависам. номеро рақати адрес ҳамаша менависам, бо пурра хонед. кас заказ кардане ватсап да сураташро рой кунед, скриншот карда рой кунед, ёки личкада нависед, сураташро ҳамаша рой мекунам. дӯстон лайк подписатсия фаромӯш накунед. пешаки ҳаматон дар раҳмат. беҳтарин паплини нав омад. глиш живояд ози ҳамин моддаи беҳад карташ хушрӯ мевад. дӯстон бо қай одаме ки пуштидаге бо медонад чӣ карташ хушрӯ ай.